29 январи соли 2022 дар гузаргоҳи сарҳадии вилояти Бодканди ҷумҳурии Қирғизистон даври дуюми мулоқоту музокироти гурӯҳҳои кории Тоҷикистону Қирғизистон баргузор гардид. гурӯҳҳои кориро раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Ятимов Саймомин Сатторович ва раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон Қамчибек Тошиев роҳбарӣ намуданд. дар мулоқот вазъи ба амаломадаи рӯзи 27 январи соли равон дар хатти марз муҳокима карда шуд. раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Ятимов Саймомин Сатторович ва раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон Қамчибек Тошиев мулоқоти як ба як намуда суҳбат пушти дарҳои баста сурат гирифт. баъди мулоқоту музокирот ҷонибҳо андешаҳояшонро ба намояндагони васоити ахбори умма баён доштанд. Дорогие друзья, как вы знаете, тавре шумо медонед чанд рӯз пеш дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ҳодисаи фоҷиабор ба вуқӯъ пайваст, ки дар пай талафоти ҷонӣ дошт ва якчанд нафар низ ҷароҳат бардоштанд. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки мушкилоти сарҳадӣ байни ду давлат то ҳол роҳи ҳалли худро пайдо накардааст. ин муноқишаҳо пайваста бо ягон сабаб рух медиҳанд. мо бояд ба омилҳои ба ин муноқишаҳо мусоидаткунандаро бартараф намоем. бояд таваҷҷӯҳ ба асли мушкилот равона карда шавад, на омилҳои он, ва дар ин самт лозим аст қарорҳои ниҳоӣ бароварда шаванд. вақте мо дар хусуси асли мушкилот ҳарф мезанем, бояд дар доираи меъёрҳои қонун ва санадҳои ҳуқуқӣ амал намоем ва онҳо бояд дар асоси тавофуқоти тарафҳо ва муштарак ҳал карда шаванд. мо дар доираи вазъият протоколҳо ва санадҳои асосноки ҳуқуқии солҳои 1924-1927, комиссияи баробарҳуқуқ дар соли 1989, инчунин санадҳои зимни ҷаласаҳои комиссияҳои муштарак имзошуда, ки ифодагари иродаи ҳукумат ва мардумони мо мебошанд, амал намуда иҷрои ҳатмии онҳоро таъмин менамоем. сарфи назар намудани санадҳои мазкур метавонад боз сабабгори чунин мушкилот гардад. имрӯз музокироти ботафсили мо бо Қамчибек Тошиев, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид. мо дар амал тамоми масъалаҳои муштаракро мавриди баррасӣ қарор додем. зимни музокирот ба мувофиқа расидем, ки танҳо ба санадҳои асосноки қаблӣ ва он санадҳое, ки дар ҷараёни фаъолияти комиссияҳои муштарак ба имзо расидаанд, такя намоем. ба мувофиқа расидем, ки талаботи санадҳо бояд ҳатман иҷро гардида бетаъхир амалӣ карда шаванд. аз ҷумла мо дар хусуси протоколи рақами 39 моҳи майи соли 2020 имзошуда, ки мисли дигар протоколҳо муҳим аст, ибрози назар намудем. мо ба мувофиқа расидем, ки расо баъди 8 рӯз ба иҷрои талаботи ин протокол оғоз намоем ва дар доираи талаботи бандҳои ин протокол амал намоем. ҷузъиётҳои ин протокол қаблан эълон шуда буд ва айни ҳол онро такрор намекунем. дар ҳамин замина баъди 8 рӯз фаъолияти комиссия оғоз гардида, фаъолият дар самти корҳои топографӣ ва санадҳои ҳуқуқӣ вусъат дода мешаванд ва ин кор бетанаффус барои ба даст омадани натиҷаҳои дилхоҳ дар ҳалли мушкилоти сарҳадӣ ба монанди делимитатсия ва демаркатсияи марз идома меёбад. мо дар наздиктарин фурсат вомехӯрем ва масъалаҳои дуҷонибаро дар доираи ин комиссия баррасӣ менамоем. ҳангоми музокирот ба хулосае омадем, ки мо метавонем тамоми ин мушкилотро бо назардошти манфиатҳои ду халқ ва ду давлат, бо назардошти санадҳои ҳуқуқӣ ва дар доираи ҳамкориҳои дуҷониба ҳаллу фасл намоем. дар ин мулоқот мо ягон санади расмиро имзо накардем, вале бо баррасии масъалаҳои мавриди назар ва дастфишории якдигар ба хулосае расидем, ки дар асоси фаъолияти комиссия дар самти делимитатсия ва демаркатсияи марз мушкилоти мавҷударо ҳал намоем. ин масъалаҳо ифодагари иродаи мардумони ду давлат мебошанд. Эти вопросы будут непременно отражать интересы наших двух братских народов. Спасибо. Уважаемые друзья, уважаемый Саймомин Сатторович сказал очень правильно. Саймомин Сатторович дуруст қайд карданд. ман низ ба гуфтаҳои ӯ ҳамроҳ мешавам. тавре медонед, 29 январ давоми 2 соат мо бо ҳам мулоқот кардем. яке аз масъалаҳои муҳиме, ки мо ба он дахл карда қарор додем, ин ба роҳ мондани фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демократияи сарҳади давлатӣ мебошад.
таъкид менамоям ки кори ин комиссия 2 моҳ қабл қатъ карда шуда буд. мо қарор додем ки кори ин комиссия мунтазам идома дода шавад ва дар доираи санадҳои ҳуқуқӣ фаъолият намояд. ҳарчанд мо ягон санад имзо нанамудаем, лекин суханҳо ва дастфишориҳои мо дар амал татбиқ карда мешавад. Наши слова, наши рукопожатия будут исполняться. ёдовар мешавам ки дар мулоқоти мазкур раисони вилоятҳои суғду будканд, раҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ду кишвар ва дигар шахсони расмӣ ҳузур доштанд.